ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи ЮРИСТ муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали ЮРИСТ. Инак мавзӯи имрӯзаи мо як хабари дигар пешкаши шумо гардонидан ва баъдан ба саволҳое ки равон кардагӣ биден ҷавоб мегардонем. Мавзӯи имрӯзаи мо яъне ки новости оиди парвозҳои мунтазам аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Туркия. Бисёри нафарҳо ба мо саволҳо пешкаш гардонидан ва пеш аз мо чандин шабакаҳои дигарам ин хабара аллакай пешкаши тамошобино гардон, вале бар зами пешкаш гардонидани онҳо ба мо то ҳозир саволҳо пешниҳод мекунанд ки оё ҳамин хабар ҳамин новости асос дорад ё ин ки не. Албатта ки хабар медиҳад Оҷонсии авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои парвозҳои мунтазами ҷумҳурии Тоҷикистон ба Истанбул, яъне аз ҳафтаи оянда дар тӯли як ҳафта як маротибаи парвоз муқаррар мекунанд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Туркия. И числош туғрӣ мегирад ба 8 октябр, яъне ки аз 8 октябр парвозҳо кушода мешаванд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Истанбул ва аз Истанбул ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати ҳавопаймоии Туркиш ва аз Тоҷикистон бошад бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳо муқаррар гардидагиянд. Ва хушбахтона ба шумо як чиз дигара қайд мекунем ки ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай бо Дубай, бо Узбекистон ва боз бо Туркия парвозҳои мунтазами худша кушода мекунад. Иншааллоҳ ки рӯзҳои наздик мумкин ягон ҷавоби дигар барои парвозҳои мунтазам байни Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаши тамошобинон гардонида шавад. Айни ҳол дар бораи Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳош ягон новости ба асос пешкаш шудагӣ нест. Бародарони азиз, шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Таҷик канал нависад: Тоҷикистонда мешавад карантин ё ин ки не? ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷорӣ кардани маҳдудият маълум нест ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ягон қарори пешкаши шаҳрвандои ҷумҳурӣ шудагӣ нест. Мо дар видеои пештара оиди шудани карантин мавзӯъ кардем ва мо дар уҷа қайд кардем ки Федератсияи Россияро дар назар дорем. Раҷ нависад: бародар, ман якта бача дорам, хизмат мебаранша ё ин ки не? Агар як фарзанд дошта бошӣ ва дар оила як писар боша, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Имрон Абдуллоев нависад: ассалому алайкум ака, ай Тоҷикистон ба Қазоқистон чӣ хел рафтан мумкин аст? Аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Қазоқистон мутаассифона парвозҳои мунтазам ҳоло барқарор шудагӣ нест. Меҳроҷиддин Мирзоев нависад: салом ака, билет чанд сум шудааст? Билет айни ҳол дига муқаррар кардагӣ нестанд, зеро ки парвозҳои чартерни аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон то рӯзи 30 сентябра муқаррар шудагӣ буд. То рӯзи ҳамун 30 сентябра аз Тоҷикистон ба Россия ё ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон нархи чипта баробар буд ба 400 евро, яъне ки 5000 сомона дар бар мегирифт. ҳоло мутаассифона аз 1 сентябр аст ки ягон хабар оиди парвозҳои мунтазам ё ки парвозҳои чартерӣ аз Россия ба Тоҷикистон ягон чиз муқаррар шудагӣ нест. Мариам нависад: салом бародар, давернс то чанд солагӣ метаҳанд оташ барои фарзандаш? Раҳмат. Давернс аз ҷониби падар ба фарзанд то синни 18 солагӣ, яъне ки аллакай қадам ба 18 шид, 18 сола даромад, аз додани давернс озод мешавад ва ба ҳар куҷое ки сафар карданӣ боша бе давернс метавонад. Бахтовар Ғуломов нависад: салом алайкум ака, намешавад аз Россия виза роӣ кунем, ай Тоҷикистон биёяд? Ҷавоб тен. Мутаассифона намешавад бародари азиз.
масис нависай. Салом алейкум акай Сорбон. Як савол доштем. Оё мо метавонем аз Қирғизистон ба Россия равем? Мо гражданствои Тоҷикистон, посолствои Тоҷикистон занг задем, гуфтанд ки намешавад. Шумо аниқшам мегуфтен. Албатта ки посолствои Ҷумҳурии Тоҷикистон дуруст ба шумо маълумот додай. Яъне ки байни Қирғизистон ва Россия парвозҳо кушода шидагиай, лекин дар иҷа танҳо ҳамон шаҳрвандони ду кишвар байни якдигариш рафту омад карда метонанд. Мисол ҳозир байни Қирғизистону Россия шидагиай, танҳо ҳамон шаҳрвандои Қирғизистон метонанд ба Россия браванд. Агар ки дар Қирғизистон шаҳрвандони хориҷӣ бошанд ё ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам қарор дошта бошанд, ӯ шахсиятҳо наметонанд ки ба Федератсияи Россия парвоз кунанд. Сухани мард нависай. Салом Сорбон. Хубӣ, бигӯ ки 31 декабри соли 1992 дар Россия хизмат мебаранд ё ин ки не? Ҷавоб бигӯ. Дар Россия мутаассифона намедонам, вале дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастам бародар. Ҷураева Раъно нависай. Албатта бо лаҳҷагӣ гап занед. Мо ба адабӣ намефаҳмем. Мо узбекзабонем. Зинда бошен. Худо ба шукр. кӯшиш мекунем ки ба лаҳҷагӣ гап занем, чунки китобиро бисёри нафарон намефаҳманд. Акрамова Замира нависай. Салом алейкум додарон. Як савол. Ма дар Москва хабаргирӣ ҷиянма ва тазияба омада будам, аммо роҳҳо банд шуданд, пули овардагиам тамом шуд, синни солам 50 сола. ҳар ҷой ба кор бурдан намегиранд. Чӣ хел карда ватан баргардам? Мешава ёрдам диҳед. Ҳамиҷада корҳои вазминда грижа шудам. Омадагимда 8 моҳ шид, дина кори вазмин карда наметавонам, мазам нест. Чӣ хел ватан баргардам? Мешава ҷавоб диҳед. дар ҳолатҳое ки агар муқаррар мекунанд парвозҳои чартерӣ, дар ҳамин ҳолат шумо бояд ба посолствои Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед ва вазъияти саломатии хитона дар ваё қайд кунед, пешниҳод кунед ва шуморо номнавис мекунанд. баъдан ба анамон тавассут шумо метавонед ба ҷумҳурӣ омада. Руслан Расоев нависай. Ассалому алейкум акай Сорбон. ма дар Москва. Оилам через Қирғизистон омада метавонад ё ин ки не? Аз Тоҷикистон ба Қирғизистон пересадка қатъӣ бо чиптаҳо мефурӯшанд дар Тоҷикистон. Пешакӣ раҳмат. мутаассифона чӣ хеле ки мо қайд кардем бародари азиз, ҳар давлате ки парвозҳои мунтазамша барқарор кардагӣ боша, вай танҳо шаҳрвандони худаш рафта омад карда метавонанд ва ин чизеро ки худат қайд кардӣ намешава бародар. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша дар поёни ин ҳамин видео ё ки дар Инстаграм саволотонро равон кунед ва дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.